ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон пешкашатон мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. ҳамасола 24 ноябр мардуми шарифи Тоҷикистон рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ифтихор ва эҳтироми хоса таҷлил мекунанд. ин санад ҷашни бузурги миллӣ буда рамзи ваҳдат, субот ва давлатдории муосири тоҷиконро инъикос мекунад. шари бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. парчамдорӣ ва парчамбардории халқи мо таърихи қадима дошта, аз аҳди бостон то имрӯз давраи тӯлониро тай намудааст. таърих гувоҳ аст ки аҷдодони мо аз ибтидои тамаддуни инсонӣ соҳиби рамз ва нишони миллӣ буданд. парчам нишон аз давлату давлатдорӣ, ифтихор аз ватану ватандорӣ ва муқаддасоти миллии мост. парчам ифодагари шаъну шараф, ору номус ва қудрату тавоноӣ аст. рамзи бахту саодат, сарсабзии кишвар ва сарбаландии миллати тоҷикро парчам инъикос мекунад. зери парчами миллӣ мо қадамҳои устувор рӯ ба фардои дурахшон мегузорем. ин ҳамаро метавон аз ливои коваи бузург ёдовар шуд ки нишонаи равшании меросияти мубориза ва ҷонисориҳои ниогони мо мебошад. далели дигари таърихӣ дар ливои куруши кабир тасвири уқоб ки нишонаи қудрату тавоноист нақш гардида буд ва он парчам рамзи як давлати нерӯманди замона ба ҳисоб мерафт. яъне ин ба он маъност ки миллати кӯҳантамаддуни тоҷик аз қадим то ба имрӯз соҳиби рамзҳои давлатӣ ва муқаддасоти миллии худ буданду ҳастанд. парчами давлатӣ ҳамчун рамзҳои асосии давлатдорӣ дар таърихи сиёсиву иҷтимоии тоҷикон мавқеи хоса дорад ва ин яке аз бахшҳо ва ҳуввияти миллӣ ва соҳибихтиёрии давлат мебошад. он на танҳо нишони ҳуқуқӣ, балки омили муҳими таҳкими худогоҳии миллӣ аст. ваҳдати ҷомеа ва инъикоскунандаи арзишҳои таъриху фарҳангии миллати тоҷик мебошад. имрӯз парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар дунё бо баландии 165 метр қомат афрохта, рангҳои он нишонаи рӯсурхии мардум, бахту иқболи сафед ва сарсабзии мардумии кишвар аст. аз ин рӯ қадршиносӣ аз парчами давлатӣ, арҷгузорӣ ва ифтихор аз меҳан, аз гузаштаи хеш, имрӯз ва фардои халқ буда, он яке аз омилҳои муҳими худшиносию соҳибдавлатӣ ба ҳисоб меравад. барои мардуми шарифи тоҷик боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки имрӯзҳо бо шарофати маҳорати волои ливобардорони мо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаҳон боло бардошта мешавад, ки номил боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонист. худбахшида шудани як рӯзи тақвимӣ ба хотири рӯзи парчами давлатӣ ин нишонаи возеҳи ҳифзу бегазанд нигоҳ доштани муқаддасоти миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои давлатдорист. шахсони дорои имконияти маҳдуд ва ятимони кул ҳамеша зери таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои доимии давлату ҳукумат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. имрӯз тӯҳфаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба чанд нафар шахсони дорои имконияти маҳдуд дар корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзнуртеваи шаҳри Исаравшан тақдим гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. ятимон ва шахсони дорои имконияти маҳдуд дошта имрӯз ба хубӣ дарк намуданд ки онҳо ҳамеша зери таваҷҷӯҳ, ғамхорӣ ва дастгирии доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва давлату ҳукумати мамлакат қарор доранд. хурсандиовар аст ки дар доираи сафари кории роҳбари давлат ба шаҳри Исаравшан дар корхонаи тозабунёди саноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзнуртеве ки ба истеҳсоли асбобҳои барқӣ, рӯзгор ва васлу насби таҷҳизоти техникӣ нигаронида шуда аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исаравшан ба 30 нафар ятимон ва шахсони дорои имконияти маҳдуд дошта тӯҳфаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон смарт телевизорҳоро тақдим намуданд. зимни супоридани тӯҳфаи роҳбари давлат таъкид карда шуд ки дасти кӯмак дароз намудан ба ятимону бепарасторон ва шахсони дорои имконияти маҳдуд дошта аз хислатҳои наҷиб ва сиёсати ятимпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор рафта,
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сарпарастии ятимону ашхоси дорои имконияти маҳдуд доштаро бардошти худ гирифта то ба ҳаёти мустақилона қадам ниҳодану барои ба таълиму тадрис машғул шудани ин қишри ҷомеа ҳама гуна шароити созгорро фароҳам меоварад. дар партави сиёсати инсонгароёна ва дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон таҳсил менамоям. ман ифтихор мекунам ки дар шуои меҳру падаронаи ҷаноби олӣ зиндагӣ мекунам. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон мерасонам. ваъда медиҳам ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда барои халқу ватани хеш содиқона хизмат намоям. тақдими тӯҳфаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар зеҳни наврасони имрӯз ширкат дошта маротибаи дигар собит сохт ки ятимон ва наврасону ҷавонони имконияташон маҳдуд таҳти назорати доимии давлат ва ҳукумати мамлакат қарор доранд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри истаравшан низ дар пайравӣ ба сиёсати хиратмандона ва дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат бобати донишандозӣ кор бо технология ва аз худ намудани забонҳои хориҷӣ аз тамоми имкониятҳои муосир истифода бурда бо ин васила ояндаи ин қишри ҷомеаро дурахшон бунёд месозанд. фирдавс умарзода, мазбут бобозода, орзу маъруфзода, шаҳри истаравшан, ахбор. қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ имконият медиҳад ки риояи қонун ва истифодаи самараноки қувваи барқ ба сатҳи зарурӣ таъмин гардад. имрӯз кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҳамкорӣ бо масъулони ширкати барқии Помир Энержӣ иҷрои ҳар банди ин қонунро сармашқи кори худ қарор доданд ва талош доранд қарздорӣ ва талафоти нерӯи барқро дар вилоят ҳарчи бештар коҳиш диҳанд. гузориш дар ин хусус. ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи таъмини пурраи истиқлолияти энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта ваз дар ин самт сол то сол беҳтар гардида баҳри таъмини пурраи аҳолии кишвар ба қувваи барқ дар ҳамаи фаслиҳо аз тарафи ҳукумати кишвар чораандешӣ шуда истодааст. қувваи барқ яке аз захираҳои асосии ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвар маҳсуб ёфта таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои истеҳсолӣ ба он барои рушди устувори ҷомеа аҳамияти бениҳоят бузург дорад. бинобар ин истифодаи самаранок ва қонунии он яке аз талаботи муҳими сиёсати давлатӣ мебошад. ҷиҳати кам кардани талафоти қувваи барқ масъулони соҳаи ширкати барқии пайваста чораандешӣ намуда аз солҳои аввали фаъолият таъминоти муштариёнро бо таҷҳизоти замонавии ченкунии сарфиёти барқ зери назорати қатъӣ қарор дода дар миқёси вилоят зиёда аз 37948 ҳисобкунакҳои нави электронӣ васл шуданд. чунин тарзи кор имконият фароҳам овард ки ҳодисаҳои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ аз тарафи муштариён пешгирӣ карда шуда ба коҳиш додани сатҳи талафоти қувваи барқ мусоидат намояд. самти дигари пешгирӣ аз талафоти барқ ин ҷорӣ намудани системаи билингӣ дар ширкати Помир Энержӣ мебошад. тибқи нақша одатан дар санаи якуми ҳар моҳ аз ҷониби нозирони барқ тариқи паксҳо нишондодҳо ба системаи билингии маркази ширкат ворид мегарданд ва ҳамзамон тариқи SMS паёмак ба муштариён расонда мешаванд. аз аввали солҳои фаъолият ва бахусус баъди ба тасвиб расидани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба ҷиноят кашидани шахсоне ки ба истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ роҳ медиҳанд ширкат корҳоро дар ин самт ҷонок намуда дар айни замон аз ҷониби ширкат чӣ дар сар идораи ширкат ва чӣ дар комплексҳои энергетикии минтақавии он дар шаҳри Хоруқ ва Навоии вилоят гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда байни мардумон байни сокинон корҳои фаҳмондагиро ба роҳ монда истода ҳастанд. дар дуздии барқ ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ва муқаррар намудани ҷавобгарии ҷиноятӣ барои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ амали саривақтӣ ва зарурӣ мебошад ки ба ҳифзи манфиатҳои давлат ва ҷомеа равона мешуд. қайд кардан ба маврид аст ки дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷамъияти савумии кушодаи Помир Энержӣ ҳамчун истеҳсолкунандаи асосии қувваи барқ ба ҳисоб рафта аҳолӣ корхона ва муассисаҳои ҳудуди вилоятро бо истифода
буда аз 12 нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва нерӯгоҳҳои офтобӣ бо қувваи барқ таъмин менамояд. имрӯзҳо сокинони вилоятро нерӯгоҳи барқи обӣ хорух воқеъ дар шаҳри хорух ва нерӯгоҳи обӣ барқи помирияк воқеъ дар ноҳияи шуғнон бо нерӯи барқ таъмин месозанд. ин нерӯгоҳҳои барқӣ низ борҳо таъмиру азнавсозӣ гардида бо барномаҳои муосири аское ва билинги таъмин буда имрӯзҳо фаъолияти босамар доранд. бояд гуфт ки бо рушди саноат ва истеҳсолот ва афзоиши аҳоливу коргоҳу корхонаҳо инчунин муассисаҳои гуногун талабот ба нерӯи барқ сол то сол рӯ ба афзоиш дорад. аз ин рӯ ширкати барқи помир энержи дар асоси дастуру супориш пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нақша дорад ки дар деҳоти дурдаст дар бунёди нерӯгоҳҳои миёнаҳаҷм ва хурд ҳиссагузорӣ намояд ва баъри пешгирӣ аз ҳуқуқ вайронкунию қонуншиканӣ дар соҳаи энергетика тамоми кӯшишро ба харҷ диҳанд. фаровонии маҳсулот ва зиндагии осудаи сокинони ноҳияи ҷайҳун натиҷаи меҳнати содиқона ва дилбастагии мардум ба ҳар ваҷаб хоки ҳосилхези диёр аст. дар ин минтақа деҳқонон бо истифодаи дурусти замин тавонистанд дар як сол аз 1 гектар то 3 ҳосил ба даст оранд. ин раванд на танҳо сабаби истеъмолии аҳолиро бо сабзавоту мева, полезӣ ва дигар маводи ғизоӣ таъмин менамояд, балки шароити зиндагии мардумро сол аз сол беҳтар мегардонад. шари бештар дар таҳияи Гулчеҳраи Саттор. тамоми фасли сол саҳроҳои ноҳияи ҷайҳун аз ҳосил фаровон асту саҳмдорони деҳот талош менамоянд ки бозорҳои истеъмолиро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. дар ин ноҳияи иқлимаш гарм дар як сол гирифтани 3 ҳосил мавҷуд асту кишоварзони соҳибтаҷрибааш дар истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ бо фарҳанги баланди заминдорӣ ном бароварданд. мувофиқи маълумоти оморӣ, майдони заминҳои корами обӣ ки ба саҳмдорони 4500 хоҷагии деҳқонӣ барои истифодаи босамар вобаста карда шудааст, 18200 гектарро ташкил медиҳад. дар ин рӯзҳои офтобии фасли тирамоҳ хоҷагидорон аз самари ранҷ-ганҷ ба даст меоранд. хеле ки мебинем дар саҳроҳои ноҳияи ҷайҳун имрӯз ҷамъоварии сабзӣ бо маром идома дораду хоҷагидорон азм доранд ки ҳосилнокии ин маҳсулотро аз 1 гектар ба ҳисоби миёна ба 550 сентнер ва дар маҷмӯъ истеҳсолашро бошад ба 105000 тонна расонанд. ҳастанд хоҷагиҳое ки бо истифода аз тухмиҳои босифату додани ғизои саривақтӣ аз 1 гектар замин то 70 тонна маҳсулот ба даст оварда аз кишти асосию такрорӣ манфиати зиёди иқтисодӣ мебинанд. айни замон мо ҳосили кишти такрориро ҷамъоварӣ карда истодем ки дар майдони 2100 гектар хоҷагиҳои деҳқонӣ фермерии ноҳия кишти сабзӣ гузаронданд ки аз 1 гектар 500 то 600 сентнер ҳосил ҷамъоварӣ намуда истодаанд. имрӯз хоҷагидорони мо айни замон ҳосили сабзиро ҷамъоварӣ кардаистанд. ҳам аз ҳамин ҳосили сабзимон бозори дохили кишвар таъмин карда мешавад, ҳам содирот карда мешавад. имрӯз соҳибкорон аз сари замин маҳсулоти истеҳсолкардаи деҳқонро харидорӣ намуда дар сардхонаҳо нигаҳдорӣ ва дар ҳолати зарурӣ пешниҳоди харидорон мегардонанд. соҳибкороне ки омада харидор ҳастанд, сабзии ноҳияи ҷайҳунро мегиранд, бештар ба давлатҳои Қазоқистон, Федератсияи Россия содирот мекунанд. ҳам нарх ҳам барои деҳқонон бисёр муносиб аст. 1 сомон ва 1 сомону 20 дирам, 1 сомону 40 дирам хоҷагидорон аз сари замин ҳамин сабзиро ҷамъоварӣ намуда фурӯхта истодаанд. деҳқонони чашмикордони ин ноҳия дар қисми дигари заминҳо пиёз кишт намуда барои дар фасли баҳор бо сабзавоти барвақтӣ таъмин намудани бозорҳои дохилӣ нигоҳубину парваришашро аз рӯи меъёр ба роҳ монда бо истифода аз обҳои худҷорӣ барои нашъунамои дуруст ва баландбардоштани маҳсулнокии зироату гирифтани самари бештари иқтисодӣ ҳамаҷониба талош менамоянд. шароити табиӣ ва хоку оби зархези диёр ба сокинонаш имкон медиҳад ки аз истифодаи босамари замин ин боигарии асосии давлат
рӯзгори ободу зиндагии шоиста дошта бошанд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. Сарбаландиву хонободии шумо таманнои ҳамешагии мост. хайр.